дар намоиши имрӯза мо боз ба як гӯшаи зебои кишвари офтобиамон сафар хоҳем кард. ин макон бо номи баҳри тоҷик ба ҳама ошност. обанбори баҳри тоҷик дар сирдариё воқеъ буда, айни замон калонтарин обанбори кишвар ба ҳисоб меравад. аслан обанбор бо номи обанбори Қайроқум солҳои 50-уми асри 20 бунёд ёфта, барои захираву обёрии заминҳои водии Фарғона низ истифода бурда мешавад. аллакай аз ҳамон замон он дар миёни мардум бо номи баҳри тоҷик шӯҳрат дошт. дарозии обанбор зиёда аз 65 километрро дар бар гирифта, васеъгиаш тағйирёбанда буда, аз 50 то 20 километр метавонад тағйир ёбад. аз ҷиҳати ҳаҷми об дар ҷумҳурӣ калонтарин аст. сатҳи аз ҳама зиёди об то 373 метрро дар бар мегирад. соли 1963 дар ин макон шаҳри Қайроқум бунёд гардид, ки аз охири солҳои 60 сар карда, шаҳри Қайроқум бо истеҳсоли моҳӣ ва моҳипарварӣ шӯҳратманд гардида буд. айни замон зиёда аз 2 миллион моҳичаҳо дар обанбор парвариш карда мешавад. дар ин макон нерӯгоҳи барқии оби Қайроқум ҳам бунёд гардид, ки 6 гидроагрегатро дар бар гирифта, иқтидори ҳар кадом 21 000 киловатт ва иқтидори умумии нерӯгоҳ 126 000 киловаттро ташкил медиҳад. соли 2016 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон номи шаҳри Қайроқум ба Гулистон ва номи обанбори Қайроқум ба обанбори баҳри тоҷик иваз карда шуд. дар соҳилҳои баҳри тоҷик чандин истироҳатгоҳу санаторияҳо амал мекунанд, ки барои ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ мусоидат мекунад. бешак метавон гуфт, ки имрӯз баҳри тоҷик аз мавзеъҳои ҷолиби Тоҷикистон ба ҳисоб меравад.